салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Toyota Verso ҳастед бародаро. соли 2006 созишвориш бензини холӣ, кузов минивэн, объём 1.6 тага. коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро 10 моҳа ҳуҷҷат дора, утилизатсияам дора. мато коробка хадояш 100%. мошин нахаду бародаро, фақат мешини ҳайр мекунӣ. қарор дора дар шаҳри Кӯлоб. нарша бародаро 77 мега. харидори анин боша бо муомила дора. касоне ки харидор ҳастед, марҳамат рақами рӯи канада занг занед, маълумоти параттара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародарои азиз, дар канал савол гузоштагӣ будем ки имрӯз чӣ навор кунем. бисёрта Opel пурсидагӣ буданд ва хонаву замин. Opel ҳам ҳаста бародаро, хонаву заминам ҳаста. хоҳиш мекунем ки видеоро то охирша тамошо кунед. ҳатман дастгирия фаромӯш накунед, лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. касоне ки YouTube субскрайб намекунед бародаро, Telegram кушодагим, марҳамат дар омада. поёни видеода бародаро силкаи Telegram кушодагим дар омада. чизе ки дар YouTube мепатем, ҳама чиза дар Telegram гузоштагим, метавонед ки тамошо кунед. эълони навбатӣ бародаро, трактор юмеза ҳастед, солаш 74, присеп, чизел, плуг дора бародаро. қарор дора дар ноҳияи Деваштиж, нарша 33 тамига бо муомила дора. касоне харидор бошад, рақами рӯи канада занг занед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чӣ аз Тоҷикистон ба Русия, чӣ аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақами рӯи экранда ватсап ҳаста, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини навбатӣ бародаро, Opel Vectra аз солаш 90, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объём 1.8, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро краскаш тоза, мато коробка хадои сода, айнол бародаро, поли мато карага, 4 та баллони зимни нав дора, ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. мошин қарор дора дар шаҳри Бухтар, наша 25 тамига бо савдо мешавад. харидор бошӣ бародар, рақами рӯи экранда занг занед. ва касоне ки бародаро мошин дошта бошад, дар имо ё ки ватсап равон кунед, дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини дигари мо бародаро, Astra F хечибек ҳастед, солаш 92, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хечибек, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро ҳуҷҷатош буд чидагай тамом, 4 та баллони нав дора, аккумуляторашам соза бародаро, мотори нав карага. қарор дора дар шаҳри Бухтар, наша 19 тамига бо муомила дора. бародарони харидор бошед, рақами рӯи экранда занг занед ва хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед. мақсад мошинои мо арзиши нархошро доранд ё ки қимат ё ки арзон. чӣ хеле мошине дар кор бошад, дар комментариё нависед, ҳатман навор мекунем.
мошини навбатиам бародаро хечибек аст. Сорус 97 сӯзишвориш газ бензин кузов хечибек объем 1.6 коробкаш механик. Соҳибаш мега бародаро ки мошина камтар задагем сорушно сум дар корай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 24 мега ахирон нархш будай. Касоне хайдор бошед марҳамат рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. Astra F дар кузови седан бародаро соруш 95 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объем 1.6 коробкаш механик ҳолатш беҳтарин. Мошин 1 сола ҳуҷҷат утилизатсия дорад. Мато коробка хадоваи соз балоношам ҳолати хуб доҳанд. Мошин бе ягон расходаи барода фақат мешини ҳал мекунӣ. Қарор дорад дар ноҳияи восеъ наша 37 мега бо савдои хуб дорад. Касоне харидор бошед барои маълумоти паратара ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед. Як бародар Старекс пурсидагӣ буд. Марҳамат, касоне ки Старекс дар кор бошад. Солиш 2001 сӯзишвориш газ. Кузов универсал. Моторш бародаро 100% мега ягон камбули надорад, ҷошта заводир мешавад. Коробкаш механикае, ҳолати мошинам беҳтаринае. Мошин бародаро ҳуҷҷатии солонаш ҳастае. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 27600 мега бо савдо мешавад. Бародарои хайдор бошед метавонед ки рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. бародароне ки замини хона пурсидагӣ буд, марҳамат, якта замини фурӯшӣ 12 сотик замин аста. Якта времянка чихеле ки навода мебинед ба ғишти хом сохтагиянд. Мақсад ки сохтмонаш тамом нестай. Замин чихеле гуфтем бародар 12 сотик астай. Қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун наша 40 мега бо савдо мешавад. бародарони хайдор бошед метавонед ки муроҷиат кунед. хонаи навбатимон бародаро хона дар якум ошина қарор дорад. се хонагаи бародаро 45 квадрати метр ремонт дорад. бародаро хона мақсаде ки соза медорӣ зиндагӣ мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе назди бозори Меҳригон. нархшо бародаро 250 000 сомон мега бо камтар савдо дорад. бародароне ки хонахар ҳастед метавонед ки рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. хонаи навбатӣ бародаро се хонага ҳастай дар дуюм ошина 60 метри квадратӣ. хона чихеле ки навода мебинед бародаро ремонт дорад. ремонташ мақсад ки безебай ремонт кардан дар корай. қарор дорад дар Кони Бодом кӯчаи Ҷавонӣ бинои 28. нархша бародаро 250 000 сомон мега бо камтар муомила дорад. касоне ки хайдор бошед барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед. маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби хона дастрас кунед.
ин буд бардори якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо моҳим мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки Канада меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нави мо бохабар шавед. раҳмат бародаро борои дастгирӣ, борои лайк ва обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешрави мо аст. Хайр то наворҳои оянда.